Нигоҳ кунед, телефони Huawei Pura 70 як ҳамон заказ кардагиян. Чанд сумда харидорӣ карден, ака, телефона? Чанд сумда харидорӣ кард? 48 000 рубл да телефон харидорӣ кардагиян. Якамо телефони Huawei Pura 70. Телефона бинед, экранаш 120 герц кор мекунад, 50 мегапиксел камера. Тарзи кор карданаша бинед, ки камера кардан чӣ хел. Мисол, телефон чанд икс пеш мебарад, мана бинед, почти ранги айфон камера мекунад. Ва ин телефон боша 50 мегапиксел камера, батарейкаш 4900 миллиампер час мешавад. Дар даруни комплектатсияш якта чехоли пластики прозрачный, 66 ватта быстрая зарядка, блок питания, якта дигар кабели оригинал, скрепка ва документатсия, ки ҳеҷ ка дар кор неста. Ва плюс якта подарка мегиранд. Якамо мебинем, ки подарка якамон чӣ мебирояд. Нафарое ки ҳамон подарка мегиранд, мебинем, ки подаркаи якамон чӣ мебирояд. Хоб, биромад якта, чӣ биромад? Якта повербанки 10 000 мАч. Ина, брат, рӯзои нағза истифода кунед.